дар фармон омадааст ки муҳоҷири корӣ бояд ҳуҷҷати дахлдорро патенти худша дастрас мекунад ва даниёи патентша менависонад. мо баъзан вақт як нафара реклама мекардем ав як каса ҳамура бупурсен нарх навои любойжора мегатон. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман дар видео лайк монен ва то охирша тамошо кунен. Ман аз ҳамаи шумо аз замин то осмон миннатдорам. Дастгирие ки дар конкурс кардесен гаптон надорам. дар 3 рӯзе ки ман бозии навма сар додам таги 3000 билет фурӯхтам. айни ҳол нафарҳое ки мара тамошо кардесен бо барои дастгирӣ ва барои пешравии мо ҳаракат кунен, аз ҳамин видео як донаи дуданаи билет бихарен. нархи билет 200 рублай. марҳамат, видеои конкурса тамошо кунен, баъд мавзӯра идома метиҳем. ҳатман билет бихар. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунен. бародарони азиз, чихеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтесай. шоҳҷоиза дар конкурс Lexus RX 350 ва якта Corolla D. нархи билеташ 200 рублай. бародари азиз, ин ҳамин номере ки дар рӯи экран дидесӣ, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброяд ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳам ҳастай. билет мехарӣ, чекта рӯй мекунӣ. Сбербанк хати WhatsApp ҳардаш дар ин ҳамин номере. бародари азиз, якта iPhone 14 Pro Max, якта iPhone 12 Pro ва 3 нафаре ки билети айҳамада бисёр мехаранд, барои ин 3 нафара мо 5000 сомонӣ ҷидо кардагием. яъне ки билетҳои харидагитон ҳам дар бозӣ иштирок мекунад ва ҳам автоматически соҳиби 5000 сомонӣ мешавед шумо. ҳаракат ки бародари азиз, ҳаматонда муваффақият. мавзӯи асосии имрӯзаи мо тааллуқ дорад ба муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунанд. муҳоҷирони корӣ минбаъд бояд Вазорати умурии дохилии Федератсияи Русияро аз оғози кор огоҳ кунанд. Вазорати корҳои дохилии Русия варақаи огоҳиномаеро тасдиқ кард ки шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд ҳангоми гирифтани патент ё пайдо кардани кор дар Русия бояд пур кунанд. муҳоҷирони корӣ дар Русия бояд Вазорати корҳои дохилии ин кишварро дар бораи оғози кор пешакӣ огоҳ кунанд. дар ин бора дар фармоне ки дар портали расмии иттилооти ҳуқуқӣ нашр шудааст хабар дода шуд. дар фармон омадааст ки муҳоҷири корӣ бояд ҳуҷҷати дахлдорро дастӣ ва ё дар компютер бо забони русӣ пур кунад. пас он онро бояд ба мақомоти ҳудудии Вазорати корҳои дохилии Русия пешниҳод намояд. яъне бародарони азизу гироми қадр, Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия варақаи огоҳиномаеро тасдиқ кард ва барои шаҳрвандони хориҷӣ огоҳӣ карда гуфт, ҳар нафаре ки шурӯъ карда аз соли 2024 патенти худша дастрас мекунад ва дар ҳар куҷое ки кору фаъолияти худша оғоз карданӣ мешавад, бояд дар як варақаи махсус ҷои корша пурра бинависона ва ҳамун патенте ки дани дора даниёшон дар ҳамун варақа бинависона ва ҳамун варақае ки даниёи патент менависа ва даниёи ҷои корша менависа ба Вазорати корҳои дохилии Русия бояд пешниҳод кунанд. дар ҳолати пешниҳод накардан ҳозир бо давомша ба шумо мефаҳмонем ки чӣ гап мешавад. илова бар ин бояд нусхаи шартномаи меҳнатӣ ё шартномаро низ замима кунанд ё дар огоҳинома метавонанд дар бораи шартнома оид ба иҷрои кор, агар он шифоҳӣ баста шуда бошад, маълумот дода шавад. дар ҳолати саркашӣ намудан бо Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия нисбати шаҳрванде ки дастгир карда мешавад, протоколи маъмурӣ тартиб дода мешавад. вақте ки ягон рейд ташкил мекунанд, махсус рейдҳо олим мешавад ки ҳамин варақаҳоро ташкил мекунанд ва тафтиш мекунанд ва дар ҳолате ки рейдҳо ташкил мешаванду ҳамин варақаҳоро ва шаҳрвандони хориҷӣ надошта бошанд ва пир накарда бошанд ё ба Вазорати корҳои дохилии Русия пешниҳод накарда бошанд, дар ин ҳолат дар рейд ки ғалтидан ана ҳамун шаҳрванди хориҷия нисбаташ протоколи маъмурӣ мекунанд, яъне ки нисбаташ ҷарима таъин мекунанд, административни правонарушения ва гуфта мешавад ки дар ӯ варақае ки мо ном гирифтем, ғайр аз пир кардани даниёи патент ва даниёи ҷои кор бояд ҳамун шартномаи меҳнатие ки шумо бо корхона баста кардагӣ ҳастед, даниёи ана ҳамуram навистагӣ бошад. ва дар ҳолате ки агар шумо бо тарзи шифоӣ шартнома карда бошед, мисол ягон ҷо кору фаъолияткунӣ меред, бо гуфтугӯ кардан шумо шартнома мебандед, умуман ҳамин шартнома бошад, даниёи патент бошад ва даниёи ҷои кор
боша дар ҳамун варақаи махсус ва ӯ варақа ба вазорати корҳои дохилии федератсияи русия бояд пешниҳод шавад. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Дар ҳамин ҷо ба ҳамаи нафарҳое ки бекор ҳастанд дар Москва ё Московский област ба шумо як каса тавсия метиҳам ба ҷои кор таъмин мекунам. Бародарони азизу гироми қадр, одами боваринокай ва одами дилприяй. Дастсафка кор кардан касе ки мехоҳад, ин ҳами рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед дар ватсапаш бинависонед, муроҷиат кунед, ба кор қабул мекунад, музди маоши хуб дорад. Танҳо нафарҳое ки документ доред, ҳатман бинависед. Раббони Набиев нависондай: Ассалому алайкум, сози ака тинҷӣ, билет Краснодар прямой душанбе чанд сомай? Бародари азиз, ака мо намешавад ки ҳар як мавзуда оиди нархнавои билет гап занем, ҳар як комментарияро бихонем. Нафароеда ки агар билет дар кор боша, мо баъзан вақт як нафара реклама мекардем, авиакаса ҳамура бупурсен, нархнавои любой ҷора мегатон. Одинаев нависондай: Ассалому алайкум, акаҷон мегуфти ҳами конкурс чанд қадар приз дора ва чанд қадар билет дора, ҳамира як бор фаҳмон. Бародарони азизу гироми қадр, ма видеои призора, видео оиди информатсияи конкурс дар канал партофтагиам ва ҳамун видеора бо ҳар рӯз партофтесам. Фикр мекунам ки дигар информатсия нестай оиди конкурс. Ва конкурси ма ҳамагӣ 63 дона приз дора, 15500 дона билет дора. Бародарои азиз, нафарое ки тамошо кардесен, ай ина ҳами видео, агар 1 донаи 2 донаи билет бихарен ку, боварӣ дорум билетҳои ма тамом мешавад. 200 рубл нархи билетай. Мансуров нависондай: ростае ки аблава то 10 декабр давом мекунам. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то 27 ноябр ва 27 ноябр ба анҷом мерасад. Анас нависондай: аблава кай тамом мешава? Ҳамира ака як видео кун ҳамаш да дора, а ягон ҷо намешава фаҳмем. Аз ягон ҷо намешава фаҳмидан сабабаш ҳамие ки ин чиза махсус оиди фоизаш чӣ қадар шиданша. Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон официальна информатсия мебарора, баъд дигар касо метавонанд ки ӯра нашр кунанд. То вазорати мудофиа агар информатсия набарора, ҳеҷ кас маълумот надорад дар ин бора ва оиди тамом шиданаш 27 ноябр ба анҷом мерасад. Як кас нависонда: ака ассалому алайкум, бача доғи судӣ дошта бошад, паспорти гражданин гирифтан метавонад? Нафарҳое ки доғи судӣ доранд дар Федератсияи Русия гражданствои Россияра гирифта наметавонанд, иҷозат нестад. Як кас нависонда: салом бародар, кӯдаки 12 сола Россия барам суми билет чанд фоиз аст? ира ҳамун ширкате ки ту билет мехарӣ аз ҳамун мепурсӣ. ҳар ширкате ки шумо билет мехарен ҳар намуд условияҳои худша дорад. Мисол баъзе ширкатҳое ҳастанд ки арзонтара, баъзе ширкатҳое ҳастанд ки 100% пардохт мекунед. Як каси дигар нависондаи Сормон Сафаров: бародар, чанд бор савол навиштам, ҷавоб надодӣ. Ман худам агар писари 17 солама Россия берум, давернис дар кор мешавад дар таможни? Бале, агар ки шумо фарзандтона ба Федератсияи Русия бурданен ё ба куҷое ки набоша бурданӣ бошен, давернис дар кор мебоша, ҳатмӣ ва зарурие. Як каси дигар нависондаи: салом бародар, ман трудовой дорум, патентма продлит карда метавонам, як моҳши трудовой дорум. Бале, нафарҳое ки трудовой договор дорен, шумо бегзаштани граница метавонед ки продлитиш кунед. Ҳасан нависондай: ассалому алайкум, сози хуби акаи Сормон, ман оилама Тоҷикистон роҳӣ кардам. Дар аэропорт документ напарсиданша, депорт карда бошанд. Дар ҳолате ки документ напарсида бошанд, ҳамун паспорта просто печат бизананд, бигзар биган, ягон каса запрет ва депорт намекунанд. Вақте ки мепарсанд, мисол регистратсия ё ки патент мепарсанд, шумо пешниҳод кардан натонед, дар ин ҳолат метавонанд запрет кунанд. Тамошобинони азизу гироми қадр, ба ҳамин видеора ҷамъбаст мекунем. То наварҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.